чаро гурӯҳи иқбол пош хӯрд? Сабаби марги Ҳасан Вализода чӣ буд? яке аз пурсарусадотарин гурӯҳҳои ибтидои солҳои 2000-ум гурӯҳи иқболи вилояти Суғд буд. ҷавонон таронаҳои онҳоро дар фита ё ба истилоҳ касетаҳои махсус гӯш мекарданд ва ҳазорон духтарон аз тамоми гӯшаву карнори Тоҷикистон мухлиси ашаддии ин гурӯҳ буданд. ба нақли шоҳидон, мухлисони ин гурӯҳи овозадор новобаста аз ҳама маҳдудиятҳо ҳамеша ба хотири дидор бо ин ҳунармандон талош мекарданд. Ташаббускори таъсиси гурӯҳ Насимҷон Юсупов буд, ки ин ном ҳанӯз соли 1993 пайдо шуд. аммо бачаҳо бори аввал танҳо дар моҳи феврали соли 2000-ум дар шаҳри Чкаловск, ҳозира Бӯстон, рӯи саҳна баромаданд. дар ҳамон сол якбора ду албоми Модар ва Ситора ба таб расид. визитка ё машҳуртарин суруди ин гурӯҳ композитсияҳои Бевафо ёрам ва инчунин суруди Туро дидам ва Марҷуна буд. сипас сурудҳои дигари ин гурӯҳи овозадор ба дили мухлисон роҳ ёфт. ҳатто тарзи либоспӯшии аъзоёни ин гурӯҳ байни ҷавонон ҳамчун мӯд қабул мешуд ва аксар тақлид ба сару либос ва ороиши мӯйҳои онҳо мекарданд. солҳои 2000-ум гурӯҳи иқбол дар ҷумҳурӣ аз сер мухлистарин гурӯҳ буд. ҳунарнамоии ин гурӯҳ залҳои асосии кино ва консертро пур мекарданд. гурӯҳи иқболро на танҳо дар Тоҷикистон, балки ҳамчунин дар Афғонистон ва Ӯзбекистон низ зиёд гӯш мекарданд. мутаассифона иқбол пас аз марги фоҷиавии яке аз сарояндагон Ҳасан Вализодаи 26-сола соли 2006 пароканда шуд. бино ба гуфтаи наздикони Ҳасан Вализода, вай аз кӯдакӣ аз бемории гурда ранҷ мебурд ва ин беморӣ сабаби марги ӯ гардид. аммо пас аз фоҷиа аъзоёни дигари гурӯҳ барои наҷоти гурӯҳи мазкур муддати тӯлонӣ кӯшиш карданд ва ҳатто бахшида ба овозхони Фавтида чанд консерт низ ташкил намуданд. баъдан беш аз 15 сол аъзоёни дигари ин гурӯҳ каме нопадид гаштанд. аммо чанд сол пеш Искандар Қаландаров, яке аз аъзоёни фаъоли ин гурӯҳ, бо суруди яккасарӣ шурӯъ кард ва ахиран ҳатто бо ҳайати нав иқболро эҳё кард. дастаи навшуда аз 3 ҳунарманд иборат буда, бачаҳо асосан таронаҳои кӯҳна ва маҳбуби гурӯҳро бозхонӣ мекарданд ва дар суғд консертҳо медиҳанд. вале бештари мухлисон бар он назаранд, ки маҳз иқболи солҳои 2000-ум дар дили онҳо мондааст.